сокинони кишоварзони ноҳияи вахш аз кишти якуми зироат ҳосили фаровон ба даст оварда дар кишти такрорӣ низ заминҳои корамро мақсаднок истифода менамоянд. Мутахассисони соҳа ҷиҳати саривақт ва босифат анҷом додани кишти дигар зироат бахусус картошкаи тирамоҳӣ ба сокинон тавсияҳои судманд медиҳанд. гузориш аз ноҳияи вахш. сокинони ноҳияи вахш тибқи дастуру маслиҳатҳои роҳбарияти олии кишвар заминҳои корамро мақсаднок истифода карда бо ба даст овардани 2-3 ҳосил дар як сол ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гардидаанд. баъди ҷамъоварии ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун аз даври аввал, кишти такрории зироатҳоро ба таври васеъ ба роҳ монда, имрӯзҳо барои анҷом додани кишти дигар зироатҳои ба ин айём мувофиқ, махсусан кишти дубораи картошка омодагӣ мегиранд. ба ҳамин хотир дар ҷамоати деҳоти тоҷикоботи ноҳия бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ рӯзи кушоди саҳроӣ доир карда шуд, ки дар он мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба сокинону хоҷагидорон оид ба тарзу усули кишти дубораи картошка ва манфиатҳои он маслиҳатҳои муфид доданд. дар бораи гирифтани ду ҳосил умуман гап нест. мо бояд дар бораи гирифтани ҳосили 2-3-4 сухан ронем. аз як картошка дар иқлими мо 2 бор бемалол ҳосил гирифта мумкин. тибқи иттилои масъулин, кишоварзону хоҷагидорони ҷамоати деҳоти тоҷикоботи ноҳияи вахш дар даври аввал дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ беш аз 100 гектар кишти картошка гузаронида ҳосили фаровони онро ба даст овардаанд. имрӯзҳо бошад барои саривақт ва босифат анҷом додани кишти картошкаи тирамоҳӣ заминҳоро омода кардаанд. ҳамин семинарвашарате ки мо хоҷагиёро ҷамъ кардем дар ҳамин ҷамоат ба хотире ки мувофиқи дурнаму бояд мо кишти картошка зиёд кунем, кишти картошкаи тирамоҳиро. қобили зикр аст ки картошка ҳамчун ғизои асосӣ дар бозор талаботи зиёд дорад ва ба ҳамин хотир сокинону кишоварзони ноҳияи вахш ҳамасола баҳри зиёд кардани майдони кишт ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка тибқи маслиҳату пешниҳоди олимони соҳа аз тухмиҳои ба обу ҳаво ва замини минтақа мувофиқ ва роҳу усулҳои муосиру манфиатбахши парвариши ин зироат истифода менамоянд. ҳосили якум редис кард, ҳосили дуюм картошка шуд. ана акун аз 10 июн то мана 25 то 1 август қариб 3 моҳ вақт аст. ҷой метавонем мо бодиринги тезпаза корида ҳосил гирем. агар ягон чизи дигар наёфтем, макка барои силу хӯроки чорво. зимни ин вохӯрии самарабахш масъулин ва сокинон ки ҳамчун истифодабарандагони асосии заминҳои кора мебошанд бо боварӣ иброз доштанд ки барои иҷроиши саривақтиву барзиёди дурнамои пешниҳод гардида дар самти кишти дубораи картошка ва дигар зироатҳои пешбинишуда шароитҳои лозима дар ноҳия муҳайё мебошад. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи вахш барои барномаи ахбор.